همکارم شهناز کاملزاده از دوشنبه با ماست چرا در مورد همین اقدام به ما بگو که چرا تاجیکستان داره این کار انجام میده و چرا مقامات نام های ایرانی رو انتخاب کردن و با چه هدفی این اقدام داره انجام میشه خب ببینید این نام ها نام های باستانی مردمی یا منطقه های تاجیکستان هست و حکومت میکوشد که این نام که бостонианд ва номҳои қадимии ин маҳало аст онҳоро дубора барқарор кунад ва қобили зикр аст ки баъзе минтақаҳои тоҷикистон бо кишварҳои ӯзбекистону қирғизистон чун ҳаммарз аст ва ин маҳалҳо номҳои умуман туркиро ба худ касб кардан масалан як рӯсто бо номи уртақишлоқ ном доштааст ки онро ба миёндеҳ мубаддал кардаанд ва ҳамчунин масалан катта саркомиш ата сарқамиш будааст як деҳа ки онро ба деҳаи наистон табдил доданд ҳамчунин дар ин миён баъзе аз рустоҳо бо хатогиҳои имлоӣ сабт шуданд масалан рӯшани поён будааст ки ҳоло онро карданд рушани поин ва ҳамчунин тавре гуфтам номҳои бостонӣ ин шаҳраки файзобод буд ва ба он номи ҳамон бостонии вишгирдро дубора баргардонданд گفتنید که بعضی نامها در زمان شوروی نامگذاری شدند و چون در الفبای شوروی حرفهای غ ج ق و همچنین اوی زده ای دراز وجود ندارد و دهه غزن در زمان شوروی شده از دهه گزن که آن را دوباره نام اصلی و درستش را برایش برگرداندند و شده از غزن این نام را اصلا کمیته زبان و اصطلاحات پیشنهاد میکند و татбиқи онро кумитаи маҳал ҳаст дар тоҷикистон ё кумитаи рушди маҳал ки он роҳандозӣ мекунад дар ҳоли ҳозир тавре дар нишасти хабарӣ раиси кумитаи маҳал эълон кард беш аз дувоздаҳ ҳазор иншооти ҷуғрофӣ ва маҳалҳо дар дастури кор ҳастанд ва лоиҳаи қарори ҳукумат аллакай омода шудааст ва ба вазорату дигар иншоотҳои марбут ирсол шудааст то онҳо рӯи ин номҳо кор кунанд ва боз ҳам дақиқтар муайян кунанд ки шакли дурусти ин номҳо кадом ҳастанд ва умуман таи солҳои охир тоҷикистон ҳукумати тоҷикистон мекушад дар баробари ин ки номҳои минтақаҳои худро дуруст ислоҳ мекунад ҳамчунин ҷашнҳо ва мероси уман ниёгон ва бостонии худро ҳам дорад эҳё мекунанд مشکرم شرکت خانم نظر مرسی که این اقدام هم در راستای همون سلسله اقدامات اخیر تاجیکستان برای پاس داشته زبان و فرهنگ فارسی ممنون از حضورت شهناز کاملزاده کامل زاده همکارم که از دوشنبه با ما بودی.